Охирин хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон дар барномаи Ахбори Озодӣ. Салом, бинандагони азиз. Имрӯз 12 май ин мавзӯъҳоро ба баррасӣ мегирем. Оё таркиши фурӯшгоҳи маводи сӯхт дар Душанбе сабаб хоҳад шуд? Сокинон аз фурӯшгоҳҳои канори хонаҳояшон нигаронанд. Мана бензин, газ мебиёд, мошинаҳои газ мебиёд, заправка мекунанд. Интихоботи сарнавиштсоз. Райдиҳандагон дар Туркия рӯзи якшанбе президенти ояндаи худро муайян мекунанд. Ва ҳамчунин сайре хоҳем дошт ба як деҳаи дурдасти Ваҳдат, ки мактабаш ҳамагӣ як синфхона дорад. Бачам синфи 10 мехонд, духтарам синфи 7 мехонд, ки мактаб намехонад. Ҷо нест, куҷо мебарад? Бачам гӯсфанд мекунад, духтарам хоначӣ. Баъди тақрибан 2 ҳафтаи таркиш дар яке аз нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории шаҳри Душанбе мақомот то ҳанӯз сабаби онро расман шарҳ надоданд. Зич будани нуқтаҳои таъмини маводи сӯхт ба манзили сокинон ҳамеша хатарзо гуфта мешавад, вале зоҳиран ин мушкил то ҳанӯз ҳалли худро наёфтааст. Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло вазъро аз наздик мушоҳида намуданд. Фаъолияти нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ, ки дар масофаи наздик ба маҳалли зисти мардум ҷойгиранд, боиси нигаронии сокинон шудааст. Чунин нигарониҳо баъди таркиши ахир дар яке аз чунин нуқтаҳо, ки боис ба марги як зан шуд, бештар садо медиҳад. Ана пеши рода заправка мондагиян, ин мумкин нест. Пеш дур дур буд, айра ина халқ мегзара, одамо гузаштестиян. Худо нишонатия таркишава ба. Бо вуҷуди чунин огоҳӣ, баъзе ронандаҳо барои таъмини автомобили худ бо маводи сӯхт бо мусофирон вориди нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ мешаванд. Мусофирон дар дуруни маршрут меравад, газ заправка и айрӯи ягон нуқтаи назари бехатарӣ риоя кардан накардан. Нақзи меъёрҳои бехатарӣ на танҳо дар Душанбе, балки дар дигар манотиқ низ ба назар мерасад. Ин сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров солҳост талош дорад, то нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ аз назди манзилаш кӯчонида шавад. Ин тараф ҳавлии ман, он тараф заправка. 20 сантиметр якта ғишт. Ман инҷава танӯр шинонда наметонам. Дегу оштон монда аловкада наметонам. Ин ҳар 2 рӯз ба як бор инҷа заправка мекунанд. Солярка, мана бензин, газ мебиёд, мошинаҳои газ мебиёд, заправка мекунанд. Инҷава тамоман нафас кишта намешавад. Дар ҳоле ки сокинон аз бетаваҷҷӯҳии масъулон ва ронандагон мегӯянд, худи онҳо вуҷуди чунин мушкилро на ҳамеша эътироф мекунанд. Гав мезанам, мефурӯям. Одам мефаҳмидагиш мефаҳма, нафаҳмидагиша намезанем. Мегӯем, ака то капот набардорӣ вай накунӣ, иҷозат нест. Барои бехатарӣ ҳатман бояд бифурӯянд. Ҳатман бояд бифурӯянд. Ман мехашам, ҳатман бояд бифурӯянд. Масъулони кумитаи сохтмон ва меъморӣ риояи масофаи пешбинишуда миёни нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ ва маҳалли аҳолинишинро ҳатмӣ медонанд. Барои мисол, агар масофа аз нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ бо резервуари зеризаминӣ бошад, агар бояд ҳатман аз бинои истиқоматии ҷамъиятӣ на камтар аз 25 метр масофа бояд дошта бошад. Ё ин ки дигараш, агар масофа аз нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ бо резервуари рӯизаминӣ бошад, агар намуди А ю Б ҳаст. Намуди А ин гунҷоиши аз 20 куб зиёд, аз 20 метри кубӣ, ва намуди Б-аш гунҷоиши аз 20 метри куб камтар аст. Дар ин ҳолат ба ҳамин намуд бино, яъне бинои истиқоматии ҷамъиятӣ, 50 метр ва мутаносибан 40 метр пешбинӣ гардидааст барои А ва Б. Мушоҳидаи хабарнигорони Радиои Озодӣ нишон дод, ки чунин меъёрҳо на ҳамеша риоя мешаванд. Бо гузашти 13 рӯз ҳанӯзам осори таркиш дар ин нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ дида мешавад. Мақомот ҳанӯзам дар робита ба он, ки касеро муҷозот додааст ё на, хабаре нашр накардааст. Солҳои охир дар Тоҷикистон ҳодисаи сӯхтор дар нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ зиёд дида мешавад ва борҳо дар расонаҳо низ бозтоб ёфтааст. Ҳар замоне ки чунин ҳодисаҳо рух медиҳанд, мақомот мегӯянд, нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ бояд аз маҳалли аҳолинишин дуртар бунёд шавад. Аммо тавре дида мешавад, дар баъзе ҷойҳо фосилаи пешбинишуда байни нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ ва манзили сокинон риоя нашудааст. Алишер Зарифӣ, Шаҳлои Абдулло, Озодӣ, Душанбе. Ҳоло меравем ба Туркия, ки 2 рӯз баъд президенти ин кишвар Раҷаб Тайиб Эрдоғон бо бузургтарин чолиш рӯбарӯ мешавад. Ё дар мансаб мемонад ва ё шикаст хӯрдаву карьераи сиёсии худро ба поён мебарад. Заминларзаи пурқурбонӣ ва номодагии давлат ба он ба эътибори Эрдоғон зарба задааст. Рақиби ӯ дар интихобот сиёсатмадор Камол Қиличдароғлу ба мардум ваъдаи ислоҳоти демократӣ медиҳад. Гузоришро аз ҳолу ҳавои интихоботи Туркия дар тақдими Зарангези Наврӯзшо тамошо мекунем. Ин киштии бузург ва нави низомии Туркия аст, ки дар рӯбарӯи қасри қадимии ҳокимони Усмонӣ ба намоиш гузошта шудааст. Дар маъракаи пеш аз интихоботии президент Раҷаб Тайиб Эрдоғон ин киштӣ чун рамзи қудрати афзояндаи Туркия дар минтақа арзёбӣ мешавад. Дар робита ба саноату иқтисод, корҳои барқарорсозӣ дар минтақаҳои аз зилзила зарар дида ва намоиши мавқеи худ оид ба сиёсати хориҷӣ чун як раҳбари қавӣ, ӯ мехоҳад нишон диҳад, ки бубинед, ман нафаре ҳастам, ки метавонам кишварро дар ин давраи буҳрон ва ноамнӣ дар ҷаҳон идора кунам. Дар ин интихобот рақиби аслии Эрдоғон Камол Қиличдороғлуи 74-сола ходими бознишастаи давлатӣ аст, ки тарафдори ризоияти миллӣ аст, на зиддияту дугонагӣ. Ӯ аксаран дар наворҳо тариқи Ютуб аз пушти мизи ошхонааш ба мардум муроҷиат мекунад. Муҳим мавқеи сиёсии ҷаноби Қиличдароғлу аст. Ӯ ба ҳар ҳол дар 5 соли охир талош кард миёни қишрҳои мухталиф дар кишвар як пул бунёд кунад. Қиличдороғлу, ки ба мардум ислоҳот, коҳиши салоҳияти президенту бозгашт ба демократияи парлумониро ваъда медиҳад, як эътилофе иборат аз 6 ҳизб, аз ҷумла миллатгарову исломиҳо ва собиқ вазирони ҳукуматро таъсис додааст. Интихоботи президенти Туркия дар ҳоле баргузор мешавад, ки моҳи феврал дар зилзилаҳои маргбори ин кишвар беш аз 50 000 нафар ба ҳалокат расиданд. Дар пайи ҳукумати Эрдоғон мавриди танқиди шадид қарор гирифт. Аксарият дар назарсанҷиҳо буҳрони шадидро мушкили аслии Туркия хондаанд. Албатта, иқтисод, боз ҳам иқтисод. Иқтисод масъалаи рақами як аст. Тамоми қишрҳои иҷтимоӣ иқтисодӣ поин рафтанд. Зарбаи буҳрони иқтисодиро ҳама эҳсос мекунанд. Дар таи 2 даҳсолаи ахир, ки ҳизби Адолат ва рушди Эрдоғон ҳукуматро дар даст дорад, дар ин кишвар қишри пурқуввати консервативӣ зуҳур кард. Ба бовари нозирон, ин табақа ҳанӯз ҳам ба ҳукумат содиқ боқӣ мондаанд. Ҳизби Эрдоғон як гурӯҳи интихобкунандагони устувору пиронсоли худро дорад, ки солҳои дароз раъйи онҳоро ба даст меоранд ва сарватро бо ҳам тақсим мекунанд. Ба ин тартиб райдиҳандагон рӯзи якшанбе аз миёни ду сиёсатмадори дорои хислату дидгоҳҳои комилан мухталиф ба ояндаи Туркия бояд якеро интихоб кунанд. Бармегардем ба Тоҷикистон. Дар Тоҷикистон мактабе ҳаст, ки танҳо як синфхона дорад ва дар он хонандагони синфҳои гуногун якҷоя таҳсил мекунанд. Ин мактабро худи сокинон сохтаанд, вале он бо камбуди омӯзгор рӯбарӯст. Сокинон умедворанд, ки сарони Вазорати маорифи Тоҷикистон ба мушкилоти ин мактаб расидагӣ хоҳанд кард. Аз мактаби нодир дар деҳаи дурдасти Ёсидараи Ромит ҳамкорам Нигораи Фазлиддин гузориш медиҳад. Нигина дар деҳае зиндагӣ мекунад, ки танҳо як мактаб дорад ва он ҳам бошад ҳамагӣ барои 14 хонанда аст. Ин мактаб танҳо як синфхона дорад. Дар он хонандагони аз 7 то 10 сола ҳама дар як синф мехонанд. Пеш аз ин кӯдакону наврасони ёси боло ва ёси поён ба мисли Нигина дар хонаи муаллимае дар деҳаи худ дарс мегирифтанд. Ин муаллима 2 сол пеш аз дунё рафт. Дар посух ба ин фоҷиа сокинон маҷбур ба сохти мактаби 102 деҳаи Ёс бо манобеъ ва сармояи худ шуданд. Сохти ин мактаб барои бисёре аз ҷавонон хабари хуш буд, вале барои Нигина шодӣ наовард. То чора мактаби мо духтари калоним хай дар поён мехонад. И сеташ и дуташ тамом кардаги бемактабану то чора иёш чиам майдакимоли синф се меравад. На ҳама кӯдаконим бемактаб дар гаштям азоб кашида. Дар ояндамо мехоҳем, ки фарзандон мисол соҳиби илму ҳунар шаванду соҳиби касбу кор шаванд. Дар оянда ранги мо азоб накашанд. Баъд аз синфи 4 бачаҳои ду деҳа бояд дар маркази Ромид, ки ҳудуди 40 километр бо Ёс фосила дорад, идомаи таҳсил диҳанд. Мутаассифона, ҳамаи хонаводаҳои ин деҳа аз имконоти лозим барои таъмини таҳсили фарзандони худ дар маркази Ромит бархурдор нестанд. Ҳамлу нақли доимӣ дар ин минтақа вуҷуд надорад. Зарина Мирзоева ҳам ду фарзанди дар синни мактаб дорад. Ҳеҷ яке аз онҳо дигар ба мактаб намераванд. Бачам синфи 10 мехонд, духтарам синфи 7 мехонд, ки мактаб намехонад. Ҷо нест, куҷо мебарад? Бачам гӯсфанд мекунад, духтарам хонашӣ. Дар шӯъбаи маорифи шаҳри Ваҳдат таъид карданд, ки Вазорати маориф аз фаъолияти мактаби рақами 102 деҳаи Ёс хабар дорад. Ба гуфтаи ин ниҳод, замоне ки теъдоди донишомӯзони давраи ибтидоӣ камтар аз 15 нафар бошад, дар як синф таркиб мешаванд. Бинобар сабаби дар онҷа аҳолӣ кам буданаш, як синфи 2, синфи 3, синфи 4 як комплект карда мешавад. Як комплект ине ки камнуфуз, бо онҳо як муаллим, як омӯзгор дарс мегӯяд аз рӯи якним ставка, яъне ки якним воҳиди корӣ музди меҳнат мегиранд. Бинобар сабаби аз 15 нафар кам шуданаш, шумораи хонанда кам буданаш, як комплект карда якним ставка. Ҳоло кӯдакони ин деҳа орзуе доранд. Орзу доштум, ки мактаб хонам. Масъулони маорифи шаҳри Ваҳдат қавл доданд, дар солҳои оянда мактаби дигаре дар ин минтақаи дурдаст бисозанд. Ҳамасола 12 май ҳамчун рӯзи ҷаҳонии ҳамшираҳои тиб ё парасторон гиромӣ дошта мешавад. Тоҷикистон ин санаро дар ҳоле таҷлил мекунад, ки солҳои ахир ҳиҷрати кормандони соҳаи беҳдоштӣ бештар мешавад ва кишвар дар маҷмӯъ ба ҳазорҳо пизишку парастор ниёз дорад. Хадамоти нозири беҳдоштии Русия эълон кард, ки танҳо дар соли гузашта 1107 нафар пизишку парастор ва дорусозони тоҷик барои тасдиқи дипломҳояшон ба ин ниҳод муроҷиат намуданд. Ҳамкорони мо дар кӯчаҳои Душанбе назари сокинонро ба кори парасторон пурсон шуданд. Барои медсестраҳо саломат бошанд, сари мо ба кай ки равем ёрдами вая ёрдам мекунанд. Бо чӣ гӯям, ҳамин духтарои ман фақат ҳамон больница ё ки ягон вайба бошад, агар нағз нигоҳ мекунанд. Ҳастае ки корошон хуб, бо ҳастае ки бесаводое ки мақсад кори кора ҳалол намекунад. Худое кунад, ки ҳамашон басавод шаванд. Ҳамин ҳодиса грипп инам каволбой касалда вай мекунанд, нигаҳ биншон созай. 5та келина ҳамаш вақтчанда раддомба мерад, ҳамаша вақтчанда таваллуд кардаги, вақтчанда 2 рӯз, 3 рӯз, 4 рӯзанда ҷавоб метиҳад, дастгирӣ мекунад ҳамаш. Ҳамшираҳои наз. Дисенда худат мефаҳмӣ чӣ хеле. Ин ҷуда хеле гуфтанд, ки ин бачаи ман хеле гуфт, ки ина бояд чӣ дар бурдан дар кор, Россия бурдан дар кор. Хеле Россия русига шароит надорем, русига. Ҳеҷ шароит нест, ки Россия барем ина. Ҳамшираи шафқат ин дасти рости духтур мебошад, дасти рости табиб мебошад, чашми табиб мебошад. Имрӯз ҳамширои тибби оилавӣ метавонанд дар худи ҳамин гирдугашти хонагӣ ба мардум корҳои фаҳмондадиҳӣ тиҳанд. Ва ман мехостам, ки каме бошадам ҳавасмандгардонии ҳамширои тибби оилавиро зиёд кардан дар кор. Назари сокинон буд, аммо шумо, бинандагони азиз, ба хадамоти ҳамшираҳои шафқат чӣ баҳо медиҳед? Зери барнома барои мо нависед. Алехандро Майоркас, вазири амнияти дохилии Амрико, 11 май дар Кохи Сафед гуфт, рӯзҳои ахир даргирӣ бо муҳоҷирон дар марзи ин кишвар бо Мексика зиёд шудааст. Майоркас ҳушдор дод, онҳое ки ғайриқонунӣ марзи Амрикоро мегузаранд, ҷазо хоҳанд гирифт, зеро марзҳо боз нестанд. Омори як ҳафтаи охир нишон додааст, ки танҳо дар як рӯз то 10 000 кас ғайриқонунӣ вориди Амрико шуданд. То кунун баъзе аз шаҳрвандони Тоҷикистон низ дар ҷустуҷӯи кори хубу зиндагии беҳтар тавассути марзи Мексика ба Амрико мегузаранд. Бо сипос ба шумо, бинандагони азиз, ки то ин лаҳзаи барнома моро тамошо кардед ва дар ин сонияҳо барномаи Ахбори Озодиро ба поён мебарем. Вале чун ҳамеша хабару гузоришҳои навтарин дар вебсайти мо cw.ozodi.org ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ гузошта мешаванд, моро пайгирӣ кунед. Дар 2 рӯзи оянда барои шумо азизон истироҳати бофароғат мехоҳем. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдоратон.